ба идораи рӯзномаи Тоҷикистон ва сомонаи иҷтимоии пресс-сетиҷӣ нафарони зиёд занг зада дар бораи нархи тарофаҳои пардохти хизматрасонии коммуналӣ мепурсанд. Хоса ҳафтаи охир теъдоди чунин зангҳо афзуда сокинон аз омадани расидҳои пардохти пули истифодаи қувваи барқу обу гармӣ ва партову хизмати коммуналӣ, ки ба карат зиёд шудааст, изҳори нигаронӣ мекунанд. мо тасмим гирифтем бори дигар ин мавзӯъро матраҳ карда дар боби тарофаҳои хизмати коммуналӣ, ки баъзеи онҳо дар охири соли гузашта гарон шуданд, ба мардум гӯем, то ҳангоми пардохт ба нофаҳмӣ ё фиреб дода нашаванд. нархи истифодаи 1 кубометр об барои аҳолие, ки дар хонаашон ҳисобкунакҳои обӣ насб кардаанд, 2 сомонию 34 дирҳамро ташкил мекунад. онҳое, ки обро бе ҳисобкунакҳои обӣ истифода мебаранд, бояд барои ҳар як узви хонавода 8 сомонию 42 дирҳам супоранд. ин нархнома барои хонаҳои болотар аз ошиёнаҳои 12-ум барои як нафар дар як моҳ 10 сомонию 61 дирҳам, ҳавли 7 сомонию 10 дирҳам ва хонаҳои сохти пештара бошад 4 сомонию 94 дирҳамро ташкил медиҳад. инчунин барои сафоратҳо ва намояндагиҳои дипломатии пойтахт нархи истифодаи об 6 сомонию 73 дирҳам аст. барои корхонаву идораҳои буҷавӣ ин 2 сомонию 66 дирҳамро ташкил мекунад. мехоҳед аз хабарҳои наву ҷолиб ва муҳим сари вақт огоҳ бошед? пас ба саҳифаҳои иҷтимоии пресс-сетиҷӣ дар YouTube, Facebook, Instagram ва Telegram обуна шавед.